оҳангу тарона яке аз наздикиву қаробат ва дӯстиву бародарии ду миллат тоҷику узбек бозгӯӣ мекунад инак боз дар фазои қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе тарин андоз аст. Зеро бо навои шодиёна дар пойтахти кишвар рӯзҳои синамои узбек ифтитоҳ гардид ки ҳунармандон гурӯҳҳои эҷодии дуҷониб синамоофарони касбии Тоҷикистону Узбекистон дар расми ифтитоҳи он ширкат варзиданд. Зимни маросими оғози чорабинӣ гуфта шуд ки тадбири имрӯза идомаи чораҳо дар самти рушд додани муносибатҳои дуҷониба дар тамоми самтҳо буда тариқи синамо мардуми ду давлат ба ҳам наздиктару дӯстӣ қавитар мегардад. Бузургтарин тарҳе ки сариён синамоофарони ду кишвар феълан корбарӣ доранд ва онам ифодакунандаи наздикии ду миллат аз қаъри асрҳост, ин филми Абдурраҳмони Ҷомӣ ва Навоӣ дониста мешавад ки наворбардорӣ гардидану рӯи экран омадани он низ дар оянда намунаи ҳамкориҳои хуб дар соҳаи синамосозӣ хоҳад буд. Филми ҳунарии Абдурраҳмони Ҷомӣ ва Навоӣ гурӯҳи ҳайати ин филм ҳам ба Тоҷикистон ташриф оварданд. онҳо таи рӯзи чорум аст ки бо мо дар ҳамкорӣ ҳастанд. худи олимон, шоирон, нависандагоне ки махсус дар ин филм аз тарафи Ӯзбекистон ба ин филм вобаста шуданд ва ҳамзамон олимони мо ва ҳамчунин эҷодкорон, режиссёрон ва дигар ҳунармандоне ки ҳастанд дар ин ҷо иштирок мекунанд. Шурӯъ мешавад давраи омодагӣ ба наворгирии филми Ҷомӣ ва Навоӣ дар худи Тоҷикистон, дар Ӯзбекистон. дар назар аст дар худи Ирон ва Туркия бояд ин филм ба навор гирифта шавад. гуфта шуд ки ин навбат дар доираи рӯзҳои синамои узбек на танҳо дар шаҳри Душанбе филмҳои синамоофарони ин кишвар ба намоиш гузошта мешавад, балки бинандагон имконият доранд ки дар ноҳияи Варзоб, шаҳрҳои Ҳисору Ваҳдат ва вилоятҳои Суғду, Бадахшону Хатлон аз намоиши ин филмҳо баҳравар гарданд. Дар ин тадбир офаридаҳои ба тозагӣ рӯи экран омада намоиш дода мешавад ва ин филмҳо барои тамошобинон ҷолибу хотирмон хоҳанд буд. аз он шодем ки дар ин кохи муҳташам имрӯз рӯзи кинои узбек оғоз гардид. тадбире ки дар он беҳтарин филмҳои синамоофарони кишвари мо ба намоиш гузошта мешавад то тамошобинони Тоҷикистон низ аз онҳо баҳравар гарданд. ин тадбир ва дигар чорабиниҳое ки феълан дар Тоҷикистон бо иштироки аҳли фарҳангу санъати ду кишвар баргузор гардида истодааст аз дӯстиву бародарӣ, наздикиву ҳамсоядории неки мардуми тоҷику узбек башоратдиҳанда аст. рӯзҳои синамои Ӯзбекистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон то санаи 20 апрел идома хоҳад кард. синамосозон бо гулчини беҳтарин филмҳо меҳмони шаҳру ноҳияҳои кишвар мегарданд. иброз гардид дар чорабинӣ. дар рӯзи аввали намоиш барои бинандагони тоҷик филми Абдулло Орипов пешниҳод гардонида шуд. филме ки аз рӯзгори шоири маъруфи мардуми узбек қисса мекунад ва бо санъати баланд рӯи навор оварда шудааст. ба ҳамин монанд дар рӯзҳои баъдӣ дигар филмҳои синамогарони кишвари ҳамсоя пешниҳоди бинандагон хоҳад шуд. Dalalarga ketaylik do'stim. Abdullo Oripov degan yosh iste'dod chiqdi.